Terminator Attila! Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Аллакай ин шом турнири Эсия 151 баргузор мегардад, ки дар он ду варзигари тоҷик баромад мекунанд: Фаридун Одилов ва Осимхон Раҳмонов. дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки соати чанд ва дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамошо карда метонед. барои ҳамин дӯстон моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорем ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунем, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин номерҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон ТЖ гап занед. инак дӯстон, имрӯз аниқтараш рӯзи 27 январ дар Казани Русия дар майдони Татнефт турнири Эсия 151 баргузор мегардад ва дар ин турнир ду варзигари тоҷик Фаридун Одилов ва Осимхон Раҳмонов баромад мекунанд. муҳорибаи Фаридун Одилов дар прелимҳо баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи турнир хоҳад шуд. рақиби ӯ боша варзигари эронӣ Амир Нурӣ хоҳад шуд. ва дӯстон, дар ин ҷо як чизи аҷиб аст. рекорди Амир Нурӣ дар баъзе ҷойҳо 6-3 аст, а дар баъзе ҷойҳои дигар боша 4-3 аст ва ташкилоти Эсия рекорди ӯро 4-3 қабул карданд. ногуфта намонад ки Амир Нурӣ дар муддати кӯтоҳ ин муҳорибаро қабул кард, чунки аз аввал рақиби Фаридун бояд ки Элмар Гасанов мешуд, аммо бо сабабҳои номаълум ӯ аз ин муҳориба даст кашид ва ба ҷои ӯ Амир Нурӣ мебарояд. муҳориба дар вазни 93 килограмм, яъне ним вазнин баргузор мегардад ва ин муҳориба барои ҳар дуи ҷангваро дебют дар ташкилоти Эсия хоҳад шуд. ана Осимхон боша дар карди асосии турнир баромад мекунад. Осимхон Раҳмонов бо рекорди 11-3 зидди Жакшили Конурбаев бо рекорди 6-2. ин муҳориба дар вазни 57 килограмм баргузор мегардад ва чорум муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. турнир аз соати 19:35 ба вақти Москва ва 21:35 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ана муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 21:25 ба вақти Москва ва 23:25 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. акнун дӯстон, биён мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамошо карда мешавад. албатта ки пахши мустақими ин турнирро дар сайфаи расмии Эсия тамошо карда мешавад, аммо тамошо кардани муҳорибаҳо дар он ҷо бепул нест. тамошои як турнир 199 рубле, як моҳа тамошои турнирҳо 245 рубле. аммо баъзе вақт ташкилоти Эсия пахши мустақими худро бепул нишон медиҳанд ва умедвор мешавем ки ин дафъа низ турнири худро бепул нишон медиҳанд. дуюм вариант боша ин телеграм канали мо Паҳлавон ТЖ. мо кӯшиш мекунем ки ссилкаи бепули ин турнирро пайдо карда дар телеграм канали худ пешкаши шумо кунем. ваъда намедиҳем дӯстон, аммо кӯшиш мекунем. ҳамчунин ссилкаи расмии сайфаи Эсияро низ дар телеграм канали мо пайдо карда метонед. барои ҳамаи худи ҳозир ба телеграм канали мо Паҳлавон ТЖ даромада обуна шавен. ссилкаи телеграм дар описани видео ва дарҳол баъди турнир абзори ин муҳорибаро дар ҳамин ютуб канали мо интизор шавен. варзигарони тоҷик Фаридун Одилов ва Осимхон Раҳмоновро дар комментария ҳамин навор дастгирӣ мекунем. то бозӣ дӯстон, хонободу сарбаланд бошен.